ассалому алайкум ба ҳама подписчикои савдотиҷе ва мухлисои бачаи ашкидор. Бардруи азиз, апашкои азиз, мара шинохтен, ма савдотиҷе бачаи ашкидорам. Ҳамин подписатсия кардагӣ бошӣ, ман ҳамин тангиен воре яке пайдо мешавам да. имрӯз бардруи азиз 22 марти соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 127 сомонӣ. дар имрӯза видео бардруи азиз хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардем. ҳозир барои шуморо якта ба якта нархҳошона гап мезанем. фақат шумо ёнбош кунед то охири видеоро тамошо кунед. боварӣ дорам ки ягон хонаи заминӣ ё квартира маҳқултон мешавад. пул дошта бошед мехаренда хулоса. ва форатон ки ҳамин канал мошин ё хона ё квартираҳои арзон бихарем, бардруи азизу вақти шуморо намегирем. инин поёнда кнопкаи подписатсия ҳамонро биҷиқен ке ки мисол ман видеои нав кардам телефони шумо да мерава. ана ки мерем уста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана бобиҷон, لبای мошиноро дидед? ها دیدم ширкати бахтиёру баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدید این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش می آمده. дӯстони азизам, сар мекунем ва як квартираи арзон бо диққат гӯш кунед. квартира дар ноҳияи Файзобод қарор дорад, дастсрочно фурӯхта мешавад. соҳибаш мега бо диққат гӯш кунед, маълумотша гап мезанам. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ чӣ хеле гуфтем дар ноҳияи Файзобод, доми 6 этаҷаи бардруи азиз гӯш кардесен. доми 6 этаҷа духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 51 метри квадратӣ. доми навастройкаи бардруи азиз, ана шкатуруш кардагия, светож монтаж кардагия. дӯстони азиз, дари трезои главниш часпондагӣ чӣ хеле ки дастсурат десен. соҳибаш мега ки дастсрочно фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем квартира дар ноҳияи Файзобод, маълумотша дар рӯи экран нависагиам. касе мисол моро ай тикток тамошо мекунад, маълумоти ҳамин квартира дар поёни видео мешавад. бардруи азиз, омадем нархашда, нархша мега ки 175 000 сомонӣ. 175 000 сомонӣ. дӯстони азиз, срочно фурӯхта мешавад. номерои телефонаш ватсапам дорад. як хонаи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. бардруи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе пеши мошинбозор. гӯш кардесен? хона дар шаҳри Душанбе пеши мошинбозор, пеши маршруткаҳои 41 гуфтагия соҳибаш. 1,5 сотиқ замини дӯстони азиз дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. ремонти хонаҳо падъабои тайёр дӯстони азиз. об суич мега ҳаста, ҳуҷҷатош 100%, кухни, баня ва ҳоҷатхона дорад дӯстони азиз. ҳозир мисол дар сурат нишон метем. ина кухни, баня, ҳоҷатхонааш. гирди хона маҳкам бардруи азиз, дарвозаи фасони хушрӯ часпондагӣ. ҳозир мисол бо дарвозаашам нишон метем дар сурат. ина бардруи азиз дарвозааш. ана дар трезоҳои мисол нав часпондагӣ дӯстони азиз. дар трезоҳои нав часпондагӣ чӣ хеле ки гуфтем пеши мошинбозор, пеши маршруткаҳои 41. нархи хонара 210 000 сомонӣ мегӯянд. ба пули русӣ чанд қамеша дар рӯи экран нависагим. номерои вабилонаш кор мекунад. дар поёнгӣ номерои мисол мегафонаш ватсапам дорад. занг бизанед, маълумоти пурратара аз соҳибаш бигиред. бардруи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар ин рақамҳои десем бардруи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем.
дар ин видеоли квартираҳои арзонам ҳастай шеринар саросима наша ён бош ки то охири видеора. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Муминобод, деҳаи Чимтол. 8 сотиқ замине дархона кардагӣ, ремонташ миёнае. соҳиби хона маълумот дагия ки дархонаи барак даронаш мега қариб тайёрае, 8 сотиқ заминаш буда. дӯстони азиз, ана дарош сифати беҳтарин дӯстони азиз, трезоҳои пластик задагӣ. нархи хонае ки тамошо кардесен 60,000 сомонӣ. и хеле нархи навора фақат дар ами канали Сауду ТЖ бачаи ачкидор мебинен. бовар кунен да. айкиҷо хона дар кораи бардури азиз ё мисол айкиҷо квартира дар кораи комментарияда бинависен. бардури азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, раҳи Савхози Вахш dabдаи хулоса ҳами хона. 8 сотиқ заминаи се дархона кардагӣ, хонаҳо ремонт дора. соҳиби хона маълумот дагия ки хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат. бардури азиз, ориентир раҳи Савхози Вахш гуфтагиай. нархи ҳами хонае ки тамошо кардесен 122,000 сомониш мега. 122,000 сомонӣ. дӯстони азиз, 8 сотиқ замин се дархона. ана Савхози Вахш дӯстони азиз, ами раҳи Савхози Вахш dabdaи. бардури азиз, номерои телефонаш ҳастае. касе харидори аниқ бошен, метавонен ки занг бизанен, қад соҳиби хона маслиҳат кунен. нархи зур айне ки бардури азиз, касе тамошо кардесен, барои меҳнатҳои мо ҳам як дона лайки бепала биҷиқен ва битонен ҳами видеора ҳама ҷода падилитса кунен. группҳои WhatsApp-дам падилитса кунен. бардури азиз, бо мисол ягон хонахарам пайдо шавад, кори хуб мешавад. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, ана тарафи боғи Мир гуфтагиай. 8 сотиқ замин дархона кардагӣ, хонаҳо ремонт дорад. дӯстони азиз, соҳиби хона маълумот дагия ки хонаи фурӯшӣ дар Файзободи Кӯҳна дар боғи Мир қарор доштаи. нархи хона дӯстони азиз 150,000 сомонӣ мега. дар ҳавлишам бардури азиз бисёр гил доштаи намисол тамошо кардесен. нархи хона 150,000 сомонӣ. номерои телефонаш ҳаст бардури азиз. касе харидори аниқ бошен, метавонен ки занг бизанен, хонаи арзона аз ноҳияи Файзобод бихарен. бардури азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки дар инами рақамҳои десен бардури азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бачаё чав, хея кофе талха биза ки ба фикрам ход бурдесай. дӯстони азиз, мегзарем ба як квартираи арзон. квартираи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, пост Пионерский гуфтагиай. се хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 100 метри квадратӣ. бахш бардури азиз, 100 метри квадратӣ, ремонтш миёна будай. соҳиби квартира маълумот дагия ки ана квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, пост Пионерский, назди химзаводи ТЭЦ. нархи квартира тамошо кардесен 165,000 сомонӣ. чӣ хеле ки гуфтем, се хонага 3 этаж, ана дар ноҳияи Ёвон, ана 165,000 сомонӣ нархш будай. занг зада маслиҳат кунен. бисёре бардуро Пашкоай Россия Тоҷикистон гуфта буданд ки ягон квартираи арзонаи шаҳри Душанбе бимонен. марҳамат бардурои азиз, ина гӯш кунен. квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, 46 микрорайон. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 19 метри квадратӣ, домои пешна, квартира ремонт доштаи. соҳиби квартира маълумот дагия ки квартира дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, 46 микрорайон, пеши бозорчаи 46 да бардурои азиз мисол қарор доштаи пеши бозорчаи 46 микрорайон да доми 4 этажа, ана хона дар 4 этаж қарор дорад, техпаспорт доштай. бардурои азиз, ба ҳама чиза чораш фурӯхта мешавад. мега диван, стрелка, комфортка, телевизор, қолин, шкаф, мисол бо муомила доштай нашуд. нархиш ана бывши обшижит гуфтагиай. нархи квартира 235,000 сомонӣ бардурои азиз, 235,000 сомонӣ. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанед.
хуб бардуи азиз, дар видеои пешина комментияра ҷанаби сабдем ки шаҳри бухтарам ягон квартираи арзон бимонед. Марҳамат бардуи азиз, ина гӯш кунед. Мисол шумо ҳам аз ҷое ки квартира ё хонаи заминӣ дар коретона комментияре ҳамин видеода бинависед. ва ҳамаи комментияреҳоро бардуи азиз мехонам. Дар видеои оянда арзоноша барои шуморо реклама мекунам. бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри бухтар, пешина қурғонтепа, кӯчаи Тец. Якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 43 метри квадратӣ. доми новостройка, квартира без ремонт, коробка гуфтагиай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки проекти зурай, нархиш охир шай. бардуи азизам, нархи квартира 240 000 сомонӣ, нархи охириш будай. харидоро яниқ занг бизанен. ремонтиш чӣ хеле гуфтум, коробкаай. хайнам хеле бадруи азиз, пашкаҳои баднавори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз куҷое ки хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзонак мо дароӣ кардан ҳаракат кардем, барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. агар шумо ҳам ягон реклама дошта бошед, метавонед ки ана номерои мада равон кунем. бардуи азиз, мо дар видеои оянда рекламаи зурш мекунем. реклама бардуи азиз, мисол медонем ки рекламаҳои фасон дорад, савду тиҷеба чаячкидор. бардуи азиз, ҳамин рақамҳода танҳо дар ватсапаш равон кунен. ва то видеоҳои оянда, бардуи азиз, худованд мо шуморо нигаҳбон боша. бардуи азиз, видеоя додарак кардем, шароитатон боша, имконият боша, дар моҳи шарифи рамазон ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунен. хаяка. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шуданаш да соз буда, аз 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро почаш аввал сирх шуда, баъди сирх шудан сиёҳ шуда. Дигар илоҷиш нашуда, дидан ки мисол почаш сиёҳ шуда, почаш аз зону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд гуфтага, барои дорувош мисол бо барои ҳамин додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.